Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводораи канал. Баҳри шумо як рамаи гӯсфандҳои ҳамаш бордори тақрибан моҳҳои январ, даҳумои январ аллакай барои тӯл додан омода ҳастанд. Дӯстони азизи мо, харидоро бошанд агар, ҳозир мо бояд дар зери ҳамин навор барои шумо рақамҳои телефоншон мегузорем. Дӯсто, ино ҳамаш аз худи Ғориф омадагӣ, полни алифҳои дорувориро хӯрда омадагӣ. Саломатиҳошон худо хоҳад беҳтар аст аз рӯи ҳолошон, чунки мегӯяд ки ранг бину ҳол пурс. Ҳамаш гӯсфандҳои хушрӯ хушрӯи ду соқ се ҳам хеле ду ти се ти зоидагӣ буданд ҳамаш дӯсто. Мана ҳа ду соқу чор солу қашма чӣ мегӯ, ман рости гап ин чизоро на он қадар мефаҳмам, бояд ки фаҳмам, лекин худо хоҳад оста оста ҳам хел сари мола омада таҷрибаро меомӯзем. Дӯстон, моларо дисода худотун чанд ададан? 300 сар гӯсфанди солуқ. Касе харидоро бошед агар, нархи первоначалниша аз ду боло гап задан мегиред дӯсто, аз ду боло гап задан мегиред. Худо хоҳад даҳумои январ аллакай худшам ҳозир имрӯз 11 декабр аст, як моҳи дига пас худо хоҳад ино ҳамаш дар тӯл додани сар мекунад. Аллакай сина карсоҷан дӯсто. Мана ҳамаш ҳолаш хуб аст. Мана ҳамаш алафҳои Ғорифи хӯрда адо карда омадагӣ. Инҷа аз бас ки чӯпон набуданд, мехоҳанд ки инора ба бозор бароранд. Дӯсто, харидоро ҳатман занг мезанед. Қарор доранд ин гӯсфандҳо дар ноҳияи Мастчо, ҷамоати Мастчо, колхози Зарафшон, дар қишлоқи Навободи Зарафшон, минтақаи якумш аст. Ки касе харидоро бошед, мешавад боло шуну бироре. Амма мана дӯстои бузорам фурӯшӣ. Мана бузор чанди худо хоҳад? Бузор 3000 харидем. Ҳамту хай дӯсто, дидед ҳолим гӯсфандоро. Аку ба гирди ҳар як ти намегирем, тақрибан ҳамаш як андоза аст, размерошон як хел мол. Ман дида дӯсто гӯсфандоро ҳамаш як андоза. Хай занг мезанед, иншоаллоҳ харидорӣ мекунед. Нархиш аз 2000 боло гап созам. Рақамҳои телефон 720 40 80 дӯсто, занг занед. 739 73 74 инчунин дар ҳамин рақам ҳаст. Ҳамаш 92 хати тисела дар инҷа. Агар мабодо занг мезанеду звонок набиёяд, бо бадтар занед, чунки аз ҳисоби ограничени светҳо вақте ки свет мемонад дар ин минтақаҳои мо, аллакай связи тисел аз байн мерад дӯсто. Барои хотира вай харидораи ҷалтан бошед дигар, боз повторно занг задан гиред дӯсто. Ҳоли гӯсфандоро дидед, мана ҳамаш як як размер ҳамаш дӯсто. Ҳа видео ба шумо писанд дорад, ҳатман фикру андешаи худро дар зери комментария мегузоред. Обуна нашуда бошед агар, обуна мешавед дӯсто. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.